салом, манзури шумост барномаи хабар барои ту. Айни замон дар ҷаҳон 792 миллиард аҳолӣ вуҷуд дорад. Тибқи гузориши Digital 2022 дар ҷаҳон 495 миллиард истифодабарандагони интернет мавҷуданд. Ин 62.5% шумораи аҳолиро ташкил медиҳад. Яъне бақияи аҳолӣ тамоман дастрасӣ надорад? Хоб, майлаш. Истифода аз шабакаҳои иҷтимоӣ ҳам муфид асту ҳам зараровар. Агар сомонаҳои иҷтимоӣ ба ҳаёти мо муфид бошанд, фаҳмидани он ки чӣ гуна онҳо ба ҳаёти мо таъсири манфӣ мерасонанд хеле муҳим аст. Стресс. муҳаққиқони маркази таҳқиқоти Pew Research дар Вашингтон таҳқиқоте карданд ки оё шабакаҳои иҷтимоии моро аз стресс озод мекунад ё баръакс боиси фишори бештар мешавад. дар таҳқиқот 1800 нафар иштирок доштанд ки нишон дод занҳо бештар аз мардҳо дар шабакаҳои иҷтимоӣ дучори стресс мешаванд. онҳо Твиттерро бузургтарин манбаи стресс номиданд, зеро дар он пайваста аз ҳолатҳои ногувор дар ҳаёти дигарон маълумот нашр мешавад. ҷолиб он аст ки ин таъсир ба мардон мушоҳида нашудааст. муҳаққиқон мегӯянд ки онҳо мисли занон хабарҳои шабакаҳои иҷтимоиро ба дил намегиранд. дар маҷмӯъ муҳаққиқон ба хулосае омаданд ки истифодаи воситаҳои ахбори иҷтимоӣ ба сатҳи нисбатан пасти стресс алоқаманд аст. ташвиш. муҳаққиқон инчунин кӯшиш карданд фаҳманд ки чӣ гуна шабакаҳои иҷтимоӣ ба изтироб ва тамаркуз таъсир мерасонад. дар маҷаллаи компютерҳо ва рафтори инсон нашр шудааст ки одамоне ки аз 7 ё зиёда шабакаи иҷтимоиро истифода мебаранд нисбат ба нафароне ки аз 1 то 2 шабакаи иҷтимоӣ истифода мебаранд 2 баробар серташвиштаранд. хоб, инсон бояд дар хонаи торик хоб кунад. олимон мегӯянд ки хоб дар хонаи нимторик боиси паст шудани ҳормони мелатонин мешавад ки ба хоби хуб мусоидат мекунад. аммо зарари бадтаринро нурҳои кабуди телефон ва ноутбукҳо доранд. аз ин лиҳоз тафтиши хатти хабарҳо дар Facebook ва Twitter пеш аз хоб ба салоҳ нест. шумо аз чанд шабакаи иҷтимоӣ истифода мебаред? он рақамро дар шарҳ нависед. то ин дам бо шумо будам ман Солеҳ Нуралиев. то хабарҳои оянда шоду пирӯз бошед. хайр.